ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон ваз 2107 аст ки светои сафед, соли пароишаш 2003 солае ки судишориш бензини холия. умуман газа даги нестай. объем мотораш пластик 6 литра, коробкаш механика, сайстен мошин мегад нахадога мошин бардор як даст гаштага. ай мошина вақт намега аямур ҳасти ай завод гирифта будем то озира мега мошин як даст гаштага бе ниҳоят 100% нахадо мегад. ду балони пеш мегад пачка, ду балони ахоб мегад миёна аст. магнитофони сони дорад, чихолои нав задаги, запаска, дамкрат, кулю, чамаш заводской мега аз худаш ҳаст. мошин мега бадон як даст гаштаги. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон фурӯхта мебошад бо нархи 18000 сомонӣ бо муомила арзонӣ хуб қадам метиҳем мега мошин бе камудӣ ҳама ҷош 100%. номерои ду рақамо шуда ҳар рақамошон кор мекунад. бадони азиз, дар ноҳияи ёвон қарор дорад 18000 сомонӣ. кадоми шумо мехаред аз ҳамин ака маълумотои бештар шакирен. бензини холи 2003 сол, мошин як даст ваз 2107. дигар маълумотош аз рақамошон гирем. мотоцикли фурӯшӣ аст баъдро мотоцикли Ямаха ки спортивния ки навай соли бароишаш 2012 соле ки 200 куба аст баъдрон. сайзтанаш мегад бе ниҳоят тоза, яъне ки ранги нав аст, яъне ки кам гаштага. бе ниҳоят мегад тоза, ҳама ҷош нав па нава мега соҳибшон. нархша мега 10000 сомонӣ мега бо ягон муомила арзон мешавад ё ки ба ягон мошинои Nexi 0607 ҳамин мошинои советский ва мошинои ҳамин Nexi ҳам боша мега алиш мекунем. хай бо ягон мошина дошта бошем, вариантҳои худтона пешниҳод кунем. ин мотоцикл бадон дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. сайзтанаш мегад бе ниҳоят тоза, ҳама ҷош кор мекунад. инам хел сайзтан, яъне ки тоза. кадоми сумкате мегира мега арзонтар мега, кадоме ки алиш мекунад ба мошин мегад мошинои Nexi 0607 ҳам хеле мошино кати мешавад. номерои мегафоншо ва номерои вавилоншон аст. кадомиш дар хоҳед занг занен, дигар маълумотоша гирен. дар шаҳри Кӯлоб мотоцикли 2012 сол 200 куба. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо поделиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузови седан, соли бароишуш 1993 солае ки неки полни худ мега 98 кадаги мега соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри инжектора, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду соза. ҳуҷҷат солона кадаги аст, 4 та балон мегад средни 60%, хадавои нав кадаги, мошин мега опшн 100%, 4 калпак, магнитофон ҳамаш кор мекунад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ ки арзонак бадони азиз, яъне ки арзонак ки холи 98 сол кадагиан. мошин мега алиш намешад тоқа сум дар кора мега ба ҳамин хотир мошина фурӯшида мондиян. 98 сол кадагиан. дута рақамошон аст, ҳардаш мегафон аст, дигари номерош да WhatsApp пайваст доранд. метавонед аз ҳамин рақамошон гиред. краскашам нав аст, мошин мегад нахаду 93-98 кадаги ҳастанд. шумо дам агар хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан бошад, инам хел сурат маълумот ҷорӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш тамошобини лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки дорем поделиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузови караван светои вишнови олучагӣ, соли бароишуш 1991 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр гуфтааст, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нав мотор кадаги, нав хадавои кадаги мегад, мошин мега нахадо, инам хеле радной краска мегири, фақат ҳай мекунӣ. нархи мошин арзонака ки сироша мега сум дар кора. нархи мошин 12500 сомония ки бо ягон сум арзон мекунанд.
танҳо дар назди капоти мошин ба телефон савдо накардем. Мисол омада аз пеш бинен ягон сум муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Дангра 12500 сомонӣ 92 сол мотор хадавои нав кадагӣ меша мега соҳибшон. номерош номерои мегафон аст, намихе кор мекунад. метавонед аз амин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирем. лайкоту намоне ва селикаи навора подписа кунед. шумо давагар хали мошин хона чизе ки барои фурӯхтан бошад маърифат роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст боядро Mercedes-Benz C-Class CHK объёмни кадагӣ соли барои 6 аз 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литре коробка механика системи мошин мегӯяд беҳтарин, яъне ки элегансия 4 электропакет дорад. хадавои нав кадагӣ 1 сола ҳуҷҷат, мотор беҳтарин, гази Euro 4, 4 дискаҳои яъне списни 4 балонаи нав. салоншам тоза, ҳама ҷош кор мекунад, чихолҳои нав. мошин мегӯяд бениҳоят тоза объёмни. нархи мошин 45000 сомонӣ. бо арзон муомила савдо мегӯяд дар назди капот мегӯяд омада бинен савдо мекунед. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. мошин мегӯяд бениҳоят тоза аст, ҳамаи расход чакадаги ҳастанд. гази Euro 4, 1 сола ҳуҷҷат, хадавои электропакет 4 ҳамаш 100%. мотор мегӯяд беҳтарин система мегӯяд моторуш. дигар маълумотоша аз рақамҳои мегафони пои омада гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст боядро Toyota Camry аст ки американка мега соҳибшон соли барои 6 2007 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объёми мотораш 2.4 литре, коробкаша боядро механика гуфта соҳибшон. ман намедонам ки мисол дурӯша шуда ки коробкаш мегӯяд механика. 4 диска, 4 балонаи нав, электропакет кожни сол ҳамаш кор мекунад. Toyota Camry 2007 сол американка газ бензин ҳамаш кор мекунад. мошин мега нозада мегад ягон расходча нагуфтиянд. алиш намешавад тоқа сум. нархи мошина мега 76 та гуфтаесем, бо арзон намешавад. омада аз пеш бинен, яъне савдо мешавад. 76000 сомонӣ муомила савдош дар назди капоти мошин бардорон. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерои мегафоншо навистагӣ аст, дигар маълумотша гирен. агар шумо даванхали мошини хона замин боша барои фурӯхтан сурат маълумотшо роӣ кунед, эълонда мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст боядро Daewoo Nexia аст ки соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объёми мотораш простой 1.6 литре, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. серебристи свет мошин мега нав мотор кадаги аст. 4 диска хай на бампери ақибаш кам хали ҷои краскош хистагӣ буда як краска мекунен, ҳамин хел кор дошта. магнитофон электропакет ҳамаш аст. моторша мега нав кадем. нархи мошин мега 11000 сомонӣ мега, бо арзон ҳам мешавад, яъне ки аз пеши капоти мошин. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, назди шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 11000 сомонӣ. номерош 918 аст, кор мекунад, ҳавилон аст. дигар маълумоти пурраша кадоми харидора аз ин рақамҳо гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст боядро Hyundai Starex ки мошинаи мусофиркаш соли барои 6 2003 солае ки судифуриш гази холия, яъне ки Starex газ катӣ. объёми мотораш 3 литр, коробкаш механика. системи Starex мега бениҳоят тозаи бад. нав мега краска кадагӣ, нав хадавои кадагӣ. моторшам мега нав кадем, яъне ки мошин мега ҳамаш айнол сабият када нав кадаги аст. ҳамаш чизои заводской. 4 балон мегӯяд пачка, 4 диска, электропакет, салон тоза, радной краска сафед, ҳамаш кагнада мегӯяд соҳибшон. краска нав, хадавой, моторамаш нав. нархи мошина мега 40000 сомон гуфтаесем, бо омада бинен мега савдо мекунем, яъне ки арзон када метир мега 40000 буроварда наметир вайда савдо мекунем хатчун. ин мошин дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. номерошо дар пои видео нависта, кадомтон мехарен, дигар маълумотшо аз соҳибашон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст боядро Opel Astra F аст ки дар кузофи седан светои сафед соли барои 6 аз 1994 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объёми мотораш простой 1.6 литре, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад, не ки нагуфтиям чанқа ҳуҷҷат, хадавои кадагӣ. мотор мега яъне ки 100% мега беҳтарин система.
4 та диска, 4 та блонои 60% ам дорад, ҳуҷҷатам дорад. хоб сирош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 21000 сомонӣ бародарон, бо муомилаи хубам дорад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Ҳамин як дона сурат дошта, ҳамин сурата пешкаш карданд. Кадоми шумо ки мехарад ҳамин 30 бо рафта аз пеш дидахтон муомила мекунед. 94 сола мегӯяд, нахада астад, ҳуҷҷат дорад, 4 диска, 4 блонои средни, 21000 сомонӣ дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. номерои ака номерои мегафон аст. Кадоми шумо мехаред, дигар маълумотоша гирен. тамошобинони сомонаи рахш дар лайкотона гузорен. силкаи навори моро дар WhatsApp, имо чизе ки дорем ҳам имконият бошад, ҳамаша силкоша поделиться кунем. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи баъдрон Toyota Corolla ҳастаи ки дубайская Toyota Corolla соли 2006 2005 солае ки бензини холия сӯзишурӣ. объем мотораш простой 1.6 литра коробкаш автомата. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд дубайска, мегӯяд задагӣ неста, мегӯяд хай, яке камтар мегӯяд ядо ҷош мегӯяд хурӯшидагӣ ҳаста, мегӯяд намедояд гӯдако хурӯшида, кам мегӯяд ядо ҷош хали ранги сарафина хурӯшидагӣ дора, мегӯяд дигар ҳама ҷош 100%, ҳамин хел мелич корае. дигар ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад, кондитсионер, электропакет, салон тоза, кам хурӯшидагӣ дора, мегӯяд дигар 100%. нархи мошина мегӯяд 61000 сомонӣ гуфтаесем, бо арзон ҳам мешавад, яъне ки омада бинем. мошин мегӯяд 100% ҷои қарз да мегӯяд гирифтагӣ мегӯяд омада аз пеш бинен. ҷои қарз да мегӯяд гирифтагӣ бо мефурӯша меша, мегӯяд мошин мегӯяд нахадвай. 61000 сомонӣ мошин боша дар Душанбе қарор дорад. кадоми шумо мехарем, номерои мегафоншо навистага, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирем. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи баъдрон Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи простой соли 2006 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литра, коробкаш механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, мегӯяд 5 моҳи дигар бадонаги хай бо дигар маълумотша мегӯяд 5-6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, мегӯяд 4 та калпакҳои худаш, 4 та яъне ки баллони 80% раднои краска, ҳамин хел кабути савза, кабута ҳамин хелае. мошин опшн мегӯяд нахада, мегӯяд сирош нафурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомонӣ, бо арзон муомила дорад. агар кадоме ки сечка хар боша, мегӯяд ин мошин дар шаҳри яъне ноҳияи Исфара қарор дорад. мошин мегӯяд нахада астад, ҳама ҷош кор мекунад. номерошо номерои Вавилон астад, кор мекунад. кадоми шумо харидор ҳастед, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирем. бардорини азиз, лайкотона гузоред, дареқ надоред, силкаи навори моро дар WhatsApp, имо чизе ки дорем поделиться кунед. чӣ мошине ки мехаред нависед, маркаша мо албатта ҷудо карда пешкаш мекунем, агар ки ёфтем. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи баъдрон Opel Astra F ҳастаи ки дар кузови хетчбек соли 2006 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш простой 1.6 литра, коробкаш механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та диска, 4 та блонои мегӯяд пачка астаи, 1 сола ҳуҷҷат, аккумулятораш мегӯяд нав астаи. мошин мегӯяд даҷа кондитсионера дорад. 1 сола ҳуҷҷат, 4 та блонои пачка, аккумуляторша мегӯяд нав ба қарби пачка задем ва кондитсионерам дора, мегӯяд кор мекунад. 4 диска, инам хе асфалтни света 96 соли тоза, бензин газ ҳамаш кор мекунад. дӯстон бисёр гап намезанед, хай бо дигар маълумотша мегирен. нархи мошина мегӯяд 32000 сомонӣ гуфтаесем, бо арзонтар када метия, мегӯяд муомилаи хубаш дар назди капоти мошин. ин мошин бошад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа қарор дорад. кадоми шумо мехаред, номерои мегафоншо навистага астаи, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотои пурраша занг зада гиред. марҳамат. шумо дамагарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, хобгоҳ, мол чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат, маълумот, адреса нависта роё кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ. То видеои оянда.